ассалому алайкум тамошобинони азиз, бародарону хоҳарон ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Бо шумо ҳастам банда Ёсинҷони Муҳаммад. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ин хоҳиш аст, шумо ба мавзӯъ ва ҳамон расме ки дар болои навор аст аҳамият надиҳеду ба маънои қиссаи мо гӯш диҳед. иншоаллоҳ боварӣ дорам қиссаи ман ҳамаш ба худ як маънои хосе дорад. пас омода бошед, қиссаи навбатии худро шурӯъ кардем. шахсе дар дунё ҳеҷ ба ягон шахсе ки хубӣ накардааст ва доимо ба одамон озораш мерасид. ва рӯзе ин шахс аз дунё гузашт. зани ин мард барои ҷаноза аҳли деҳаро файрод кард. ба ёди марҳум ҳеҷ касе наёмад. баъдан ин зан майитро кафан карда барои дафн кардани ӯ ба кӯҳе ки наздики деҳа буд ба ароба гузошта бурд. дар кӯҳ чӯпоне ки мол вонӣ мекард мегашт. ҳоли парешони занро дида аз ӯ чӣ шудаашро пурсид. зан баъдан воқеаи гузаштаро гуфта. ин чӯпон бошад, қабр канд, ҷаноза ва дуо кард, марҳумро низ дафн кард. баъдан ин зан ба хонааш баргашт. ҳамон шаб ин марде ки вафот карда буд ба хоби чанде аз одамони ҳамин деҳа, яъне бузургони ҳамин деҳа медарояд ки ин марде ки вафот карда буд ва хубияш ба ҳеҷ кас намерасид, дар боғҳои ҷаннат сайругашт дорад. субҳ мешавад, якчанд гурӯҳ ба назди ин зан меоянд ва мегӯянд ки ба ҷанозаи шавҳарат касоне омада буданд. зан мегӯяд не, наёмада буд. пас мо хоб дидем ки ӯро дар ҷаннат дидем. сайругашт дорад. сабаби ин дар чист? зан мегӯяд ӯро ба кӯҳе бурдам ва чӯпоне қабр канд, дафн кард ва ӯро ба ҳаққаш дуо кард. ин мардумон ба худ мегуфтанд, шояд чӣ хислате дар ин чӯпон мебошад. шояд ягон олиме ҳаст ё ин ки ягон шахсе ба назди шояд ягон шахсе ки ба худованд наздик аст. ба назди чӯпон рафтанд. чӯпон бо онҳо салом алейк кард ва инҳо аз чӯпон пурсиданд ки дирӯз ту марҳумеро дафн кардӣ, дар боғҳои ҷаннат гаштааст ва ҳеҷ хубие ба мардум намерасид ва ҳамеша зарар ва бадиаш мерасид. чӣ гуна дуо кардӣ? чӯпон чунин ҷавоб дод. хуб гӯш кунед. чӯпон мегӯяд дуо кардам. парвардигоро, ҳар боре меҳмонҳои ту меомаданд, мусофирон меомаданд, ташнаву гурусна. ман ба онҳо барои шикастани ташнагиашон шир медодам ва барои гуруснагиашон як молро баҳри ту мекуштаму онҳоро сер мекардам. ва имрӯз навбати ман аст ки ман ба ту меҳмоне равон карда истодаям. инро яке аз беҳтарин боғҳои ҷаннат насибаш ба ҷо бигардон. ин марди чӯпон чунин ҷавоб дод. аз дуои ин марди чӯпон олимон ва бузургони деҳа ҳама шод шуданд. гуфт беҳтарин дуоро дар ҳаққи марҳум кардаӣ.